ассалому алайкум, бародарони қандум, ҷавонои муҳтарам ва саҳакову ҳавасакҳои қандеву бош, зиндаву сарбуланду хона обод бошед. хоб худо нигаҳбонтун боша. қариб як ҳафта мешавад ма дар хуҷанди бостонӣ дар ҳалқаи ёру дӯстону бародарон, дар ҳалқаи навасҳои қанди бобош, яке аз гӯшаҳои зебоманзари Тоҷикистони азизи сарбуландам, хуҷанди бостонӣ. дар инҷа мешинем, хоб кам навор мекунем, кам бо тикток дуромада камтар шӯхиву бозиву разбор мекунем, камтар ҷавонои номуҳтарам бобоша эҳтиром намекунанд ва гапҳои қабеҳ мегӯянд. гӯш кунед, он ҷавоное ки гапҳои қабеҳ мегӯянд, шуморо боз ҳам як бори дига мегӯям, шумо аз офаридгор ғофил нашед, аз он зоти поке ки мову шуморо ҳаст карда аз ӯ ғофил нашед. умр бисёр зудгузарай, умр тез мегузарад. ман чӣ хел ба синни 64 расидам, хабар надорам. миҷа задам, умрум гузашт. дина рӯз мегӯм, дина рӯз ман ҳам мисли шумо ҷавон будам, лекин хел ҷавонои номуҳтарам набудам. ман ҷавоне будам ки пирора ҳурмати эҳтиром мекардам, калонсолора ҳурмати эҳтиром мекардам, тамоми мардума ҳурмати эҳтиром мекардам. бовар кунед, бисёр одама сахт мераса. тикток як барномае ҳасте ки любой каса даъват мекунӣ, ба вай суҳбат мекунӣ. ман бекор ҳастам, пенсионер ҳастам, дар хуҷанд ҳастам, хурда гашта истам, тамошо кестам. ман бегаҳо мебиём, кам тикток медурам ва уҷа вай мисол армянинай, озарбойҷонай, урусай, евреай, яҳудай, шотландиай, америкай мебирояд, ман кнопкаро мечинам, қати вай суҳбат мекунам, газават мекунам ва маҷбур мекунам ки бигӯ ки Тоҷикистон ба пеш. ман хелиш мегӯям Тоҷикистон ба пеш бигӯ, левис Таҷикистон мегӯям. мебинад ҳайрон мешаванд. ҳатто маро мепурсанд ки бобом рӯши ту, мегӯям рӯши ту настоящая? мебинад ҳайрон мешаванд. дигар давлатҳо, дигар миллатҳо, тоҷики номуҳтарами худозадаи еми миллати хича пас мезадагӣ вайда зери комментарияшда менависа ки таами бобоя ҳами хеле гапҳои қабеҳ бигӯ. ва ӯ гапи қабеҳ мегӯям, мегӯям ай куҷо гуфтаа? ба иҷода бо менависанд ки мегӯянд ки ҳам тоҷикиҳо худмон ва як гап нишон дода истанд. баъд вай ҳамун як одами мусалмон нест аслан. вай мефаҳма ки боборо гапи қабеҳ гуфтаа, гапи хато гуфтаа, гашта ай ман изменение мепурса. ношукри умртон, чӣ хеле мардакед шумо? мардак ҳастин ҳастин? барои пас задани ман дигар миллатҳоро даъват мекунад ки бобои моро пас бигӯ. худо бизанатон ба синни соли бо биги нарасанатон. ношукри умртон, қати комментариятон ба қилои худозада. нахуд ту я еврейра гап нишунтӣ, гапи қабеҳи тоҷикиро нишунтӣ ки ту боборо бигӯ. вай мара гап мезана, ман мегӯям чӣ гапе? мегӯяд та нихароши слова мегӯяд. чӣ вай мекунад? ба вай таҳлил мекунад. изону мекашен, худо бизанатон, шуморо баъзе ҷавонои номуҳтарам чӣ гуфтаистед шумо? ани бобош анамиҷа ку, ин амиҷада хай медонед дар куҷои ман. шугритум сара вайрон мекунед, худо бизанатон қати ақлу фаросатон. нахӯ ман маҷбур мекунам як дигар миллате ки Тоҷикистон ба пеш бигӯ, ту нахӯ гапи қабеҳ бигӯ. вая худо бизанатон, номуҳтараморо худо бизанад. бисӯзем, бигирем дар бигирем, бегаи дари тикток 10 соати дига эфир мекунам. шугрем ту сара вайрон мекунед. чӣ бало задаи шуморо? ман ҷои шуморо тангӣ кардам? хай ман мером эфир мекунам, ба шумо пас мезанед. ман ҳамун одамое ки дигар давлатҳое ки ман ҳаморо гапзанӣ мемонам, ман гапзанишон намемонам. ман ҳами тоҷикиву узбакиву русиву гӯнгакбозиву ҳамаш қати вайро ман мегирим, вай мекунем. шумо тани дастгирӣ кунитун, хай дастгирӣ намекунем. бира дафша нобуд ки хита падид ки на то дар чишмо гапи қабеҳ нагӯ ки фардо рӯзи қиёмат домангир мешавад.
ادافش نوشیری تو کتی گپ خبرتون جوانوی نامحترم خب خوجاندا میگم خوجاندا گرمیت کردن گشته هستم خوجاندا فهمیدی خوجاند جای زور بوده مردم شام خم میمون نواز میمون دوست همین میبرم همه بابای قند همه بابای قند دیگه ما همه روسه هم یا روسی چون روسه یریوانای армянин ай чи ҳамро мегӯм ки ма бобои қанд ва мега бобои қанд мегӯм о ма бобои қанд ҳамро ма вай кесдум эътироф касе марад шумо эътироф намекунед кадаме ки ҳам гапҳои қабеҳ мегӯем ку читун бигӯм ношигрӣ митона шавад номуҳтарамо хоб ё ай таърих гап занам ай таърихи 64-солаи худам гап занам факту ҳуҷҷату рақаму далелу муҳри печати боби гири даргир занг мезанам гири даргир бигӯм ки гӯш кун оиди душанбеву оиди хуҷанд гап мезанама факту ҳуҷҷату рақаму далел қатъи гап мезанама рӯям баҳси баъзе ноҷавонмардо суб сиёҳ шавад чорчалака сиёҳ шавад ки гӯш кунед таърихи хидма гап мезанам ҳамин перевали анзо перевали шаҳристон перевал буд шумо нав туннела дидед шумо нав туннела дидед шумо перевалора хат баъзе дидем баъзе надидем ва ӯ рӯзои мушкилие ки мо дидагием шумо дидагӣ нестем шукр кунем ба худо қасам ба аллоҳ ба офаридгор қасам ки шукри ин давлату ин миллат кунем ин сарзамин кунем шукронаи ин ватану миллат кунем шукр намекунем ношукрӣ мезанатун ба ҳару ношукрӣ мезанатун агар шукр накунем агар мехоем паст бизанем миллати худа ман факту ҳуҷҷат қатъи гап мезанам ки ҳамин перевалое ки буд туннел набуд вақт туннело набуд ақбои хеле туннело надоштам ман шофёр як амр кор кардагиам фақат як рӯзи шофёри ман чӣ хел азоб кашидам дар ҳамин ақбоҳо ба шумо нақл мекунам шумо оё шодмон даррара медонед чия шодмон даррара медонед баъзе ҷавонои номуҳтарам ӯ мардуме ки синну соли мадай ӯ медонад баъзе ҳамин ҷавоное ки давидантуна медонед ғалтидантуне шодмон дара яъне ки ҳамин даррара гузашти ту шодмон мешавад яъне ки шод мемонӣ фаҳмиди як шодмондора чӣ маъно дорад вақте ки мо шофёр будем баъди давраҳои солҳои ҷангҳои шаҳрвандида анами мачитае ку мачити калонтарин тарафи шашум автобаз задаe ку анамиҷада анами мачити калонтарин дар ҳамуҷа стоянкаи анами мо буд дар ҳаму таҳҷои мачин мегӯм худо хори залилат кунад ҷавони номуҳтарами комментари қабеҳ менависандаги анбуҷада мо як вагон буд мо намоз мехондем худо бизанад ай намоз мепурсӣ мара анаму ҷанг буд анбуҷада як вагон буд медаромадем намоз мехондем ҳаму дуои анами пирони кор пирони рӯзгор дида пироне ки як умр кор фаъолият кардан ай меҳнати софи софдилона ку дуои мо мустаҷоб шидагия ҳамуҷа мачити калонтарин ранги мачити сол арабистон реш ҳамуҷа ташкил ёфт фаҳмидӣ ки мо ифтихор мекунем ки аллоҳи меҳрубон дуои моро қабул кард аз ҳамуҷа мардум бор мебурданд қариб 6 моҳ анами ақба анами сини хуҷанду лелнобод через ақба омадан намешид раҳо маҳкам буданд ношиёрам ту нашавад чӣ хел шуморо доказат кунам шофёру меомаданд ҳамин охирон ресоқати мерафтанд занҷир мебастанд занҷир паяни лампа мегирифтанд занҷир мебастанд вай мекарданд ақбода ҳоли зор буд вақте ки мерафтанд ҳамуҷа ҳамо ақбаи шодмондара бисёр шодмондара як тарафи соярӯа охи тарафи соярӯа уҷада барфош вай мешавад пушти лавм хоридааст бо куҷо ташкили файрудум кездам вай мекунад шодмондарада барф беҳад бисёр мезад як шофир нақл кард ови чашмш рехта нақл кард гуфт ки мошинам дар перевал монд як рӯз ду рӯз як моҳ ду моҳ не қариб 6 моҳ мошин мемона уҷа қариб 6 моҳ чизе кам фаҳмидӣ вақте ки мегӯяд мошинаам хел эстодам ман ҳамо як ҷои апас ништа эстодагӣ будам ҳам хел мошин монд мурд мошин ях кард ҳами хел эстод барф вақте ки баланд зад то трезои мошина баланд ки зад мо айдури мошин дигар нашид буромадем мошина маҳкам ки буромадем рӯ ба раҳми худо мошина партофтем ҷони худмон каша карда буромадем хо ки ин тараф мебуромадем хо ӯ тараф мебуромадем буромадем мошин дар перевал монд
перевал да вақте бо як бародари дига ҳозир каминтара нависонда ки вақте ки мо тарафи душанбе мерафтем як лимча нони хонагӣ доштам барои студентҳоро мебурдум солҳои ҳамун нооромӣ мебурдум ҳамун як лимча нона мега мардум тақсим карда додам ки бихӯран шикамошон гарм шавад мега шав мондем онҷа ини хеле рӯзоро мо дидагем ӯ бача омад қариб 6 моҳ дар душанбе инами фақат мошинаш дар перевал маҳкам омад инами зиқ гирья нола ки мошин мондагия як медонӣ ки вақте мошин мона бор қати мошин мона чӣ қадар одам банкрот мешавад баъд тобистон шид вақте ки барфо об шидан раҳо шидан уҷа шодмодара хеласта ки дер об мешавад яхбанди уҷа дар тобистонам ях дошт ба мега булдозиро калон экскаваторро рафтан мега ма ҳамун ориентировка кардам ки мошинам гиҷо дай приблизительно мерам мошина намеоем мега ай барфа баландиша мошина намеоем тармазад ҷарш кард булдуш гиҷо шид мошин нест мега вақте ки мега раҳа тоза касе булдози дусе бор мега зад период кард яке мега чӣ шид гусинсаи булдозир хурд хамид мега чиқрида буромадам хел дидем ки дар болои камаза тоза карда кабинша ҷиқидай э мардум ай худо наметарсе ин рӯзоро мо дидагем баъд ва як гифта канда ба экскаватор хед канда ба мебурора кабинаш пачақбод шугр мекунад ки мошин ма ёфтум дина омадам такси қатӣ ку таксист мега ки агар оҷилан биёем 3:30 соат ай душанбе ма хуҷандаш любой мега одами залулда мебиёра мерасонам мо ӯ рӯзо фикр намекардем ки 3:30 соата мо хуҷанда мерасем 2 соата куловда мерасем пас чӣ бояд кард худо бо хору залилтун накуна баъзе одамои каминтари қабеҳ менависен худо хору залилтун накуна ба ҳар рӯ хору залилтун мекунам одаме ки нисбати ин ватан нисбати ин миллат нисбати пешрафту тараққиёти ватан нисбати шермардои ватан нисбати калонои ватан нисбати он мардоне ки сину соли мадану ҷангҳои шаҳрвандиро айсар гузарондан ин рӯз мехоҳанд ки суҳбат кунанд шумо дар ҳеҷ ҳисобшон мекунед на муҳтарамо худо назанатун шуморо фақат як насиҳати бобигӣ мекунем ки шукронаи ин давлати ин миллати ин сарзамини биштосо кунен шукронаи он сарварҳои хиратманду дилсӯзу ғамхор кунен шукронаи аллоҳи пок кунен ки ба мо чунин давлату миллату сарзамин додааст шукронара ай дастун ай хиёлтун набурорем инам ха донистум гуфтум ҳуштуна да сартум гирӣ шукргӯӣ неъматат афзун шавад куфргӯӣ аз кафат берун шавад фаҳмидӣ ин сарзамина шукрона кунем дар ҳаққи ин шермардои ватан дуогӯ бошед